98 сол Мерседес, бародари азиз, объём 1,8, сӯшвош газ, бензин, уже тонировка 6 моҳӣ дора. Навор мегирем, хоҳиш мекунем, дастгира фаромӯш накунед. Чорта баллон. Блядь, маза неста. Подписчикои муҳтарам, акаву бародару, зади камера дора. О, сабвуфер чораби молодёжный сабвуфер мезана газаш. Чи о классика, акаҷон. Окам дар кор шуд, кориам мегуфтам. Ман ягон Биши, биши, акаҷон, биши, нахе, нахе, даро ахи, биши. Склеофадион рушиной пушонш, акаҷон, сени ахи, биши, подгалони биши. Даро пеша эксапакет, коробка механик, 460 ҳазор пробег гаштаге, люки дора, кор мекунад люкиш. Мотор бародари азиз, газ евро 4, 1,8 объём. Куҷо рафта, ака? Ку иам хушая, нархша чанд? 65. 65 та, ака, 65 ҳазор алиш мешава, акаҷон. Номери телефон, ака? Номери телефон 937. 937. 45. 45, 44, 43. Занг базан, бародари азиз, маълумоти бештар ахири ака мегирем. Эълон тиҷи, акаҷон, занг базанем, маълумоти бештар ахири ака мегирем. Мерседес, бародари азиз, солуш 2000-ум, объём 1,8, сӯшвориш газ, бензин, ҳуҷҷат дора, бародари азиз. Дрона беша 99, 2000, солш 99 дар, бародари азиз, бахшиш зиёд. Чорта баллони нав, сипориш. Сабвуфер дора, бародари азиз. Чор пакет, бародари азиз, сена хиб пазгаронӣ. 4000 аст. Чор дарса пакет, коробкаш автомат, бародари азиз, пробег 257 ҳазор гаштаги. Кунадума. Чӣ меравад? Кӯшиш шавад. Сум бар кураям акаш гузашта каси 40 ям. Хеле мошина сигари. Миомад. 14 кан. Ҳаматаш, бародари азиз, газ евро 4. Акар, аз худи чӣ хела? Моторш аз худ надорам, моторш аз худ надорам. Нархша чанд гуфтин, акаҷон? 95 шафтиса, бародари азиз, савдо мешавад, алиши намешава, ака. Номери телефон, ака? 915, 96, 69, 69, 02, 00. Занг мезанам, бародари азиз, маълумоти бештар хеле кам мегирам. Биёмушд. Салом алейкум, бародари азиз. Пешаи навор сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метам, ки бародари тоҷики мо компания ба парвоз дора, билетош ба тамоми самтҳо ҳаста, бо нархи арзон дастрас. Бародари азиз, хоҳ Тоҷикистон ба Русия, хоҳ аз Русия ба Тоҷикистон, ба тамоми давлатҳо ҳастай. Барои маълумоти бештар, айхелш гирифтан, барои билет дастрас кардан, номероша мондагиам, медонем, айхел якам маълумоти бештарра мегирем. Боқӣ сарбаланду обод бошед, тамошои хубро таманно дорем. Мерседес, бародари азиз, соли 99 сол, 8 объём, сӯзишвориш бензини холӣ. Э, таға, ҳуҷҷат доштак, надоштак? Э, ака, ҳар ҳуҷҷат чиоз мепурсем, бародари азиз. Диско чорта заводской. Май, ту пурсидам. Запаска дора, километр ина. Э, таға, ҳуҷҷат дошт, надошти? Салонш сенеш корни, чор дар як пакет, сени вақт ду патгалони люки дорам. Варес сени азиз, элеганс, коробкаш механик, чор дар як пакет, пробег 309 ҳазор гаштига, люки дорад. Ина мотор шумо, азиз, бензини холӣ. Ака, расходи чӣ хелай? Расходи ака 8 литр. Мотор расход надорам? Не. Нақша чанд? Асло вообще надорам. Нақша чанд гуфтан, акаҷон? 80. 80 алиш мешавад? Не. Савдо мешавад, на гуфтагитон? Бухай, қадри имкон. Номера телефон, ака? 905. 905. 700. 700. 583. 583. Занг мезанам, бародари азиз, маълумоти бештар ахида кам мегирем. Мошинча тоза. Хоҳиш мекунем, дастгира фаромӯш мекунем. Мерседес, бародари азиз, солаш 99 сол, объём ду, сӯзишвориш газ, бензин, ҳуҷҷат тайиновка ҳамаш ҳаста, сола бално чортана, диско заводской, задний камераш кор мекунад. Озиям меша навор мегирем, задний камера кор мекунад, запаска дорад. Дар ақиб сиклопадиам ручной, село ақиб ду подгалони. Дар пеш электропакет, коробкаш механик, классика, барои 317 ҳазор пробег гаштага, дисплей дора, задний камера дора, кор мекунад. Капот шуя? Ина мотош, бародари азиз, газ евро 4 доллар. Расходи чӣ хел, акаҷон, бензин? Мотор расход надорам? Нархша чанд гуфтем? Нархш? Нархш 85 та бо савдо. 85 та бо савдо меша. Алиш мешава ягон мушкати? Намешава. Номераш катия? Номери телефон, ака? 925 70 80. Занг мезанам, бародари азиз, маълумот бештар ахир акам мегирем, дастгир фаромӯшам. Хоҳиш мекунем, лайкака дареғ надорем. Мошина беҳтарин барои дистаги. Имрӯз якшанбе, ҳама шаҳр ҷо соат 10 Тоҷикистон пешкаши шумо мегардад.